дар қафо интизор шавед. зуд корро ба анҷом расонда бармегардам. яке аз он лаънатиҳо аз маросим гурехтааст. ҳамроҳи даста ба амалиёт рафтем. бачаҳон палидро пайдо карданд. сипас ману ғунча он палидро ба қаъри ҷаҳаннам равон кардем. агар ту медидӣ бо мо ифтихор мекардӣ. ба замин маро сарде. агар ту ба ман зарар расонӣ, туро зинда намегузоранд. ман бисёр таъсирнок ҳастам. ҳамин тавр чунин наменамояд. қувваи шумо дар инҷо кор намеояд. бовар кун, гапро зиёд намекунем. шумо чӣ нақша доред? ба куҷо ҳамла карданӣ ҳастед? барои ҳамин омадам. барвақттар мепурсидӣ, шояд ягон чизи хуб мегуфтам, вале шумо дигар ягон кор карда наметавонед. гап зан. хуб мегӯям. эле мерсиер, вай ба мо зарари зиёд расонид. мо ӯро куштан мехоҳем, вале ту бениҳоят дер кардӣ. дигар ҳеҷ кор карда наметавонӣ. хобатро ба об гӯй, разил. элем. қумандон, хаёлӣ дар куҷоӣ? меоям қумандон, мепарам. парвоз кунон ба қабристон бирав. дар он ҷо ба элем ҳамла мекунанд. зуд бош. шумо чиҳо мегӯед? зудтар хаёлӣ, зудтар. ман ҳам меоям. зуд бош. хуб қумандон, ман наздиктарам. фавран меравам.
در حیاتم باری اول چنین نوار را میبینم. ببینید مرا بسیار